як саволи дигар пеш аз оне ки барномаро хотима диҳем. Аз Ҳасан аз Гана. ман дар ширкати ғайримусалмонӣ кор мекунам. Корхона маро иҷоза намедиҳад то дар соатҳои корӣ намоз хонам. оё ман дар он ҷо кор кунам? ман дар барномаи пешакиам зикр карда будам ки хондани 5 вақт намоз бар сари ҳар як мусалмон фарз аст. сарфи назар аз он ки ӯ куҷо кор мекунад. ҳатто агар бемор бошад бояд хонад, агар рост истода наметавонад пас нишаста хонад, агар нишаста наметавонад дароз кашида хонад, ҳатто агар дар майдони ҷиҳод бошад бояд хонад. як гурӯҳе мехонад, гурӯҳи дигар назора мекунанд ва баъдан гурӯҳи дигар мехонанду гурӯҳи аввал назора мекунанд. ягон узре нест магар он ки шумо беҳуш бошед. ин аст ягона ҳолат, ё шумо ноболиғ бошед. агар шумо боҳуш ва болиғ ҳастеду беморед бояд намозро хонед. агар шумо дар ширкате кор кунед ки шуморо иҷозаи намоз хондан намедиҳад, ман маслиҳат медиҳам ки ба назди раисатон равед ва фаҳмонед ки ба шумо 10 дақиқа иҷозаи намоз хонданро диҳад. одатан ду намоз аст ки дар вақти корӣ меафтад: пешин ва аср. ин маъмулист ки одатан намози пешин дар вақти хӯроки нисфирӯзӣ мешавад ва дақиқан ба шумо иҷоза гирифтан лозим намешавад дар вақти хӯроки нисфирӯзӣ ки шумо ним соат ё 45 дақиқа фурсат доред. аввал хӯрокатонро тезтар хӯред ва намозатонро хонед, ё аввал намозатонро хонед баъдан хӯрок хӯред. пас аниқ як намози шумо ки пешин аст дар кадом кас беки набошад мешавад хонда ва ҳеҷ кас шуморо дар вақти танаффусатон манъ карда наметавонад. дар мавриди намози аср имкони зиёд аст ки шумо дар вақти корӣ ҳастед. шояд танаффус бошад ё на. агар вақти корист, ба назди раисатон равед ва гӯед ки ба ман 10 дақиқа вақте то намоз хонам. ба наздиктарин масҷид рафта намоз хонед ва биёед. агар масҷид набошад, якчанд мусалмонҳо бошанд, ҷамоа кунед ва дар мусалло ё ҷои намозхонӣ ҷамоа хонед. ва ба раис гӯед ки ба ман 10 дақиқате то намозамро хонам. ман 20 дақиқаи дигар иловагӣ кор мекунам. кӣ намегӯяд? ба фикри ман бисёре аз онҳо розӣ мешаванд, гарчанде ки ғайримусалмон ҳам бошанд. агар ки рафту раисатон ё корхона гуфт ки не наметавонӣ, иҷоза нест, пас шумо ягон ихтиёр надоред, балки бояд он корро тарк кунед. кори дигаре кобед. шояд кори дигаре бо маоши беҳтар пайдо кунед. агар ки коре бо маоши беҳтар пайдо накардед, зиқ нашавед. ин шуморо дар охират ва дар ин дунё фоида мерасонад. агар шумо дар кадом шуғле ки набошад, чӣ кор бошад, чӣ ҷои дигар ё варзиш ё шуғли дигар ба намоз хондан иҷоза надиҳад, 5 вақт намоз хондан фарз аст ва агар он ҷо натавонед намоз хондан, пас онро тарк кунед ва коре ёбед ки он ҷо намоз хонда метавонед.